салом дӯстон, 15-ҳамин нашри барномаи комментшо меҳмони шумост ва ман чун ҳарвақта Неъмат Салимзода ҷолибтарин мавзӯъ ва хабарҳои шоу-бизнесу шабакаҳои иҷтимоиро манзури шумо мегардонам. Барномаҳои мо ҳамарӯза тариқи рилс дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва шакли пурраи онҳо дар YouTube пахш карда мешаванд. Албатта мо ҳанӯз ҳам ба нуқтаи ниҳоии барнома нарасидем ва барои ин ҳар рӯз талош мекунем то барномаи худро ҳарчи беҳтар намоем. Илова бар ин мо имкони таблиғи кори ширкат ва молу маҳсулоти шуморо дар барнома дорем. Масалан, мо метавонем дар бораи шумо мисли хабар гуфта гузарем ё таблиғоти шуморо дар поёни экран нишон диҳем. Агар ролики рекламавии шумо омода ҳаст, пас биёред, мо дар миёни барнома онро пахш мекунем. Хубии кори мо дар он аст ки ин таблиғотро мо дар Facebook, Instagram ва YouTube ҳам нашр мекунем. Барои ҳамин бо дилхоҳ пешниҳод ба унвони ман масъули барнома дар Telegram ва WhatsApp бинависед. дӯстон, биёед ба як мавзӯъ яккаме таваҷҷӯҳ кунем. Дар мо масъале ҳаст ки агар гӯсфанд аз пода қафомон, гург ӯро мехӯрад ва дар бозори нон ҳам гапе ҳаст ки мегӯянд агар ба фармоишгар нонро дер бурдӣ, аллакай онҳо нонвойхонаи дигарро интихоб мекунанд. Лекин дар шоу-бизнес ҳам ин қоида ҳаст. Агар ҳамқадами замон набошӣ ё бо замона насозӣ, шӯҳратро аз даст медиҳӣ. Бо ин гап мехоҳам бигӯям ки дар миёну сарояндагони ҳунармандон ҳамеша коре мод буд. Масалан, чанд сол пеш як мусобиқаи сабти клиптаронаҳо дар кишварҳои хориҷа дар авҷ буд. Аниқтараш сарояндагони мо аз ҳар роҳе истифода карда ба Туркия, Москав ва Дубай рафта намоҳанг омода мекарданд. Ин қадар манзараҳои зебои ватанамонро гузашта дар биёбонҳои мулки араб бо пули калон суруд мехонданд. Барои онҳо муҳим ҳамон бурҷи халифа буду қумзори хуш. акнун ки Москав, Дубай ё Туркия дигар аз муд баромад, зеро ҳоло ба Дубай рафтан мисли аз изгоҳи Универмаг то изгоҳи бозори Панҷшанбе шудааст. Илова бар ин ҳоло дар ҷаҳони филму намоҳанг ороиши минимализм, яъне содда тренд асту дар ҷое мисли ман нишаста бо омезиши ана ҳамон ду ранг метавонӣ муҳите сохта намоҳанги худро сабт намоӣ. ҳоло мо зиёд мушоҳида мекунем ки барои сабти ин гуна клипҳо сарояндагони мо ба Узбекистон мераванд. Дуруст, ман шахсан баҳои баланд медиҳам ба мазмуну муҳтаво ва ба истилоҳ фантазияҳои коргардони узбек, вале агар ҳамон гуна хароҷотро дар Тоҷикистони худ кунанд, бовар дорем аз дигарон кам намеояд. Дар охири ин мавзӯъ мехоҳам чун барномаи шоми танин ба шумо савол бидиҳам ки ҳоло дар миёни сарояндагони мо чӣ муд шудааст? бале, ҳоҷӣ шудан муд шудааст. дар хабаре омадааст ки Ҳазбулло Магомедов дар шаҳри Махачқалаи пойтахти ҷумҳурии Доғистони Русия барои худнамоӣ дар як тӯй ва дағалона вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дастгир шудааст. Ӯ ва дӯстонаш аввали ин моҳ ба корвони мошинҳое ки Ҳазбик ҳам дар яке аз онҳо нишаста буд, ба бетартибӣ роҳ доданд. Ҳазбик ки дар курсии пеш нишаста буд, қасдан ҳамроҳи дӯстонаш роҳро банд карда бо мошинҳои якдигар бархӯрд ё ба истилоҳ драйв карданд. Пулиси Доғистон хабар додааст ки ҳамаи гунаҳкоронро дастгир карда, нисбат ба онҳо протоколҳо оид ба қонунивайронкунӣ тартиб дода шудааст. Вале баъдтар дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳо ҳам пахш шуд ки гӯё Ҳазбик аз боздоштгоҳ мегурезад ва пулис аз пушти он медавад. Ростӣ ман ин наворро чанд маротиба тамошо кардам ва эҳсос мекунам ки навори аслӣ набуда, он аз видеоҳои кӯҳна аст. моҳпайкар Ёрова имсол ҳамчун беҳтарин ҳунарманди зан интихоб шуд. Албатта мо ин бонуро бисёр дидем ва хуб ҳам мешиносем. Бояд гуфт ки моҳпайкар то ба ин зинаҳои шӯҳрат ба осонӣ нарасидааст.
ба гуфтаи ин бону ӯ дар солҳои 2000 бо сабаби парокандагии оилааш дар мағоза фурӯшанда, дар меҳмонхона маъмур ва ҳатто фаррош ҳам шуда кор кардааст. бояд гуфт ки вақтҳои охир ба ин ҳунарманд дар филмҳо нақшҳои манфӣ мисли хуштомани золиму модари бадро пешниҳод мекунанд. ҳатто чанд маротиба ҳам мухлисонаш ба ӯ гуфтанд ки ин гуна нақшҳо ба моҳбайкар намезебад. вале чӣ бояд кард? ин кору ҳунари ӯ аст. не гуфтам не. вай духтар ман ба маъқул нест. хайр баъд чӣ дӯст медорӣ? баъд чӣ? дӯстдорӣ ту 1 моҳ давом мекунад, 1 сол давом мекунад. баъд чӣ мешавад? шумо ҳам бо падарам дӯст дошта оиладор нашудед? не, ман падаратро дӯст надоштам. ана барои ҳавай мо аз ҳам ҷудо шудем. баъд аз ин гуна нақшҳо шумо моҳбайкарро одами бад қабул накунед. зеро ростӣ ман ҳам як замоне бо моҳбайкар ҳамкорӣ кардам ва воқеан ҳам зани поксеришта аст. дӯстони азиз, ҳамин дирӯз дар сартосари кишвари мо рӯзи дави миллӣ таҷлил шуд. мардуми касбу кори гуногун дар он иштирок доштанд. дар ин росто мехоҳам вобаста ба давидан як хабари ҷолибро ба шумо гуфта бошам. имсол дар чемпионати ҷаҳон байни устодони варзиш ки дар лаҳистон шуд, хиру танакаи ҷопонӣ дар масофаи 200 метр рекорди ҷаҳониро гузошта ҳамаро дар ҳайрат овард. пирамарди 92-сола ин масофаро дар 3881 сония давид ки дар ин сину сол кори шӯхӣ нест. гузашта аз ин танака масофаи 60 метрро дар зарфи 10,95 сония тай карда натиҷаи беҳтарини мавсимро нишон дод. ҳамагӣ 0,4 сония нарасид ки рекорди Витории итолиёиро шиканад. вале бояд гуфт ки Виторио ҳангоми рекорд гузоштан аз хиру 2 сол хурд буд. бо давидани 100 метр дар 16,69 сония танака аз соли 2021 инҷониб миёни мардони аз 90 боло рекордсмен аст. шакира бо нашр суруди нави худ ба мухлисонаш хитоб кард ки ишқи воқеии ҳаёти Шакира ин фарзандони ӯ ҳастанд ки бо онҳо метавонад дарду ранҷи худро барорад. писаронаш дар навори Шакира ширкат доштанд ва яке аз онҳо ҳатто порчаи суруд хондааст. тарона аз ҷониби корбарон бештар шарҳҳои мусбат гирифт. аксари мухлисон ба сароянда ҳамдардӣ мекунанд ва мегӯянд ки ӯ танҳо ба беҳтаринҳо сазовор аст. дар муаррифии суруд Шакира дар инстаграми худ навиштааст ки Милан фарзанди калонияш таронаеро навишт ки Шакираро ба гирья овард ва фарзанди дуюми онҳо бо фортепиано оҳанг мебаст. вақти сабти ин суруд онҳо ҳам хоҳиш карданд ки бо Шакира сурудро бихонанд. азизон, пеш аз идомаи барнома як бори дигар мехоҳам ба иттилои шумо расонам ки агар шумо нав ба шабакаи мо пайвастед ва қисмати аввали барномаро надидаед, пас ба саҳифаи мо мурур намуда хабарҳо аз ҳаёти шоу-бизнес ва зиндагии рӯзмарраи худ, ҳамчунин барномаҳову викторинаҳои ҷолибро пайдо намоед ва назари худро албатта ки дар шарҳҳо бинависед. ҳамчунин агар дар фикри ҳамкорӣ дар бахши реклама ҳастед, пас пешниҳоди худро ба телеграм ва ватсапи мо ирсол намоед. дӯстон, ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонем ки телевизиони Танин иқдоми наверо рӯи даст гирифтааст. навобаста аз он ки шумо дар Тоҷикистон ҳастед ё берун аз он, метавонед тавассути барномаи ҷадиди мо азизони худро ба зодрӯзашон ё дигар санаи хотирмон табрик намоед. ба ватсап ва телеграми мо бинависеду тӯҳфаро фармоиш диҳед. мо онро бурда аз номи шумо ба соҳибҷашн мерасонему табрик мекунем. дӯстон, ман шуморо намедонам, лекин шахсан ман ягон намуди дастхати духтуронро хондан наметавонам. аҷоибаш он ки ман гоҳ навиштаҳои худро ҳам қариб хонда наметавонам, зеро ман ҳам аслан ҳусни хати безеб дорам. оё шумо медонед ки ҳусни хат ҳам психологияи инсонро нишон медиҳад? равоншиносон мегӯянд ки ҳар қадаре ҳусни хат зебо бошад, ҳамон андоза аз рушди инсон дарак медиҳад. лекин агар ин дуруст бошад, пас чаро духтурон дар давраи донишҷӯӣ зебо, дар интерна безебу дар ординатура безебтар ва ҳамин тарз дар давраи духтурияшон тамоман безеб менависанд? дӯстон, як сол пеш дар Япония як блогерро ҳамчун депутат интихоб карданд, вале Йошикадзу дар ин муддат ҳатто як маротиба дар ҷаласаи палатаи болоии ин кишвар иштирок накардааст. гап сари он ки ин депутат дар Дубай ҳоло кору зиндагӣ дорад ва дар YouTube мусоҳибаҳои тундеро меорояд.
парлумон хостааст то омада барои ин бемасъулиятӣ узр бипурсад, вале блогер мегӯяд ки ҷонаш дар хатар аст, чун аллакай нисбати ӯ барои муҳтавои каналаш парванда бо ҷурми фиребгароӣ кушодаанд. Агар наояд, аз мансаби депутатӣ холӣ мешавад. ҳар касе ку дур мон аз асли хеш боз ҷӯяд рӯзгори васли хеш. чанде пеш сароянда ва ҳунарманди канадагӣ ки бо тахаллуси The Weeknd машҳур аст, дар твиттери худ навишт ки мехоҳад аз баҳри тахаллус баромада минбаъд бо номи аслии худ Abel баромад намояд. ба гуфтаи Abel тахаллусаш ҳоло барояш чандон писанд нест. ин иқдоми ӯро корбарон бо реаксияҳои худ ҷонибдорӣ намуданду дар як муддати кӯтоҳ 100 000 лайк гирифт. бояд гуфт ки ин сароянда ин тахаллусро баъди он гирифта буд ки мактабро партофта дар як рӯзи истироҳатӣ хонаро ҳам тарк карда рафт. Weeknd ҳам аз решаи англисии рӯзи истироҳатӣ гирифта шудааст. Abel воқеан бо ин тахаллус дастовардҳои зиёдеро ба даст овардааст. аз ҷумла дар моҳи марти имсол ӯ бо китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун сарояндаи сершунавандатарини таърих дар як моҳ аз Spotify ворид шуд. дар ин бора мо хабареам нашр карда будем. дар бораи Spotify гуфтем мо акнун як рекорди дигарро биёед хотиррасон мекунем. моҳи сентябри соли 2021 поп гурӯҳи BTS дар якҷоягӣ бо Coldplay сурудеро бо номи My Universe нашр карданд. ҳамин чанд рӯз пеш платформаи Spotify хабар дод ки ин сурудро акнун беш аз 1 миллиард маротиба гӯш карданд. ин чаҳорумин суруди BTS аст ки чунин шумораро касб кардааст. ҳамин тариқ BTS то ҳол ягона гурӯҳи кореягӣ аст ки сурудҳояш дар Spotify аз ин марҳила гузаштаанд. ҳамин тарф дӯстони азиз, мо расидем ба фарҷоми барномаи имшабаи худ. бовар дорам барнома бароятон ҳам фароғат бахшид ва ҳам аз маълумоти хубе огоҳатон кард. барои ҳамин агар моро пайгирӣ намудан мехоҳед, пас моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷустуҷӯ намоед ва барои ҳамкорӣ бошад ба рақамҳои мо бинависед. албатта мо бо ҳам кореро мекунем ки ба фоидаи ҳам бошад. бо ҳамин то дидан хайр.